Омӯзиши илму дониш, хираду маърифат, ташаккули худшиносиву худогоҳӣ ва соҳибкасбу соҳибҳунар гардидан яке аз вазифаҳои аввалиндараҷаву ҳаётии ҳар як шахс ба шумор меравад. Илму дониш калидест, ки барои инсон тамоми дарҳои муваффақияту пешрафтро боз мекунад. Таҳлилҳо нишон медиҳанд, ки дар раванди ҷаҳонишавии илмҳои муосир бидуни донистани забонҳои хориҷӣ фаъолияти рӯзмарраи мо ғайриимкон аст, зеро тамоми техникаву технологияи воридотӣ, ки аз кишварҳои хориҷа барои беҳдошти рӯзгори мо дастрас мегарданд, тамоми сохтору тавсияномаашон маҳз бо забонҳои англисӣ, чиноӣ ва ё русӣ ба нашр расидааст. Аз ин лиҳоз омӯхтану донистани забонҳои мазкур ба манфиат ва пешрафти мо дар ҳама соҳаҳо хоҳад буд. Агар 300 забон донӣ, фузун нест, ҳаме рӯзе ба кор ояд забун нест. Надонӣ гар забони давлати худ, пушаймонӣ надорад оқубат суд. Омӯхтани забонҳо дар баробари техникаи муосир барои ҳар як насли наврас ва ҷавон имрӯз бар фоидаи кор аст. Ин аст, ки чандин курсҳои забономӯзӣ дар саросари кишвар баҳри таблиғи забономӯзӣ ва фарогирифтани ҷавонону наврасон барои забономӯзӣ амал мекунанд. Ҳамасола дар паёми президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олӣ ба ин нукта бори дигар таъкид карда мешавад, ки ҷавонон дар баробари донистани забони давлатӣ камаш бояд ду забони хориҷиро омӯзанд. Албатта, забономӯзӣ набояд дар доираи нақшаи таълимӣ дар донишгоҳу донишкадаҳо маҳдуд бошад, балки шахсе, ки майлу рағбат ва лаёқати забономӯзиро дорад, бояд иловатан ба худомӯзӣ ва таълим дар курсҳои махсус машғул гардад. Ин навбат барои сабти барномаи «Ворисони илм» меҳмони яке аз марказҳои забономӯзӣ таҳти унвони «Чашмаи илм», воқеъ дар ноҳияи Фирдавсии пойтахт шудем. Маркази таълимии мазкур соли 2023 ташкил шуда, дар он омӯзгорон ба наврасони забономӯз забонҳои англисӣ ва русиро меомӯзанд. Сину соли хонандагон гуногун буда, барномаи таълимиашон ба он мутобиқ гардонида шудааст. Нахуст дарсе, ки мо ворид гардидем, мавзӯи дарс ё holiday буд. Хонандагон бояд доир ба нақшаашон ҳангоми таътили тобистона бо ҳам қисса мекарданд. Dear guys, as far as we know, we have 3 months in this holiday. As we know, they are June, July, and August, yes? Okay, Nazira, what kind of plans do you have in your holiday? I have more time in my holiday. I have play go to Varzob for swimming. And? And I will go visiting my grandparents. What kind of plans do you have in your summer holiday? I have plan to improve my English. Okay, what else? And I will play football with my friends. To learn English language, yes? Why do you want to improve your English in your holiday? Because it is important and I will go to the countries. Тӯли 2 сол мешавад, ки дар маркази забономӯзии «Чашмаи илм» кор ва фаъолият карда истодам. Дар маркази забономӯзии мо кӯдакон, наврасон ва ҳатто донишҷӯёни бо синни соли гуногун забономӯзӣ мекунанд. Донишомӯзон маҳорат ва малакаҳои гуногун нисбати забономӯзӣ доранд. Мо, омӯзгорони таҷрибадор, кӯшиш ва саъи худро мекунем, ки онҳоро бо методҳои хуб ва гуногун завқу ҳавасашонро нисбати забономӯзӣ бедор кунонем. Дар маркази мо толибилмон бо равандҳои гуногун таҳсил мекунанд, аз ҷумла beginner, elementary, pre-intermediate, intermediate, upper intermediate ва advanced. Ҳамаи саъю талошамонро мекунем, ки ҳар як забономӯз дар ин ҷо соҳиби илм ва забондон гашта, соҳиби сертификати аъло гарданд. Маврид ба ёдоварист, ки асри навинро бидуни донистани забонҳои хориҷӣ тасаввур кардан имкон надорад, зеро тақозои замон ҳамин аст. Инсонҳо бояд ҳамеша ҳамқадами замон бошанд ва баробари он қобилияти зеҳнияшон низ рушд намояд. Дар дигар синфхона хонандагони соҳиблаёқат дарси грамматикаи забони англисӣ мегузаштанд. Дар ин рӯз мувофиқи барномаи маркази омӯзишӣ онҳо ба тариқи диалог бо ҳам суҳбат менамуданд. Are you going to celebrate your birthday next year? Yes, of course. I am going to celebrate my birthday next year with my family. Are you going to continue your study next year? I am going to continue my study in America. Are you going to get your driving license next year? Yes, sure. I'm going to take a driving test, then I'm going to take my driving lesson. Zumar, I want to know what are you going to do on Sunday. Oh, I have a great plans. I am going to spend my time with my friends at the stadium. Омӯзишу донистани забонҳои хориҷӣ яке аз роҳҳои иттилоотнок гардидани ҳар яки мо дар ин масир мебошад. Пас мо ҷавононро мебояд вақти холии хешро масрафи ин амалҳои муфид, ки якеаш забономӯзӣ мебошад, бо завқ машғули он бошем, то натиҷааш ҳамчун фонуси роҳнамои мо баҳри фардои дурахшон бошад. Ман Аниса. Тӯли 9 моҳ мешавад, ки дар маркази омӯзишии Чашмаи илм илм меомӯзам. Дар ин ҷо ба мо беҳтарин устодони таҷрибадор дарс мегузаранд ва дар ин муддат ман ҳамагӣ тақрибан 6000 калимаи нав омӯхтам. Барои забони англисиро омӯхтан ба мо кӯмак мекунад, ки дар дигар давлатҳо илм омӯзем ва дар дигар давлатҳо таҳсили худро идома диҳем. Вақте ки мо забони хориҷиро ёд мегирем, метавонем таъриху фарҳанги миллати худро ба ҷаҳониён муаррифӣ намоем. Масалан, дар оянда ман мехоҳам, ки тарҷумон шавам. Барои тарҷумони хуб шудан ман бояд бисёр забон омӯзам, китобҳои бадеӣ хонам ва инчунин филмҳои гуногунро бо ҳамон забонҳо тамошо кунам. Ҳар як хонандае, ки мехоҳад, ки забон омӯзад, бояд ҳофизаи хуб дошта бошад. Масалан, ман дар як рӯз аз 20 то 30 калимаро метавонам аз худ кунам. Волидонам ба дарсомӯзии ман диққати махсус медиҳанд ва ҳамарӯза онҳо аз ман таҳлили дарсҳоямро мепурсанд. Меня зовут Худор, я изучаю английский более 4 месяца. Я уже знаю более 5000 слов, и моя цель — это достичь высшего уровня в английском и изучать другие страны мира, и поехать там и развивать культуру Таджикистана там. В дальнейшем я хочу стать дипломатом и защищать права всех людей. Если я буду дипломатом, и мне нужно изучать и не только английский язык, и другие языки для того, чтобы я мог себя представить всем. Для того, чтобы стать успешным дипломатом, и я должен изучать очень много языков и другие книги, литературные книги, и посетить все страны мира для того, чтобы узнать их культуры и так далее. Аз таҷрибаи чандсолаи забондонҳо бармеояд, ки забономӯзӣ ягон асрори махсус надорад, танҳо аз шахс иродаи қавӣ ва азми устувор талаб менамояд. Баъдан шахсоне, ки майли забономӯзӣ доранд, муҳити таълимӣ низ бевосита барояшон таъсиргузор мебошад. Инчунин суҳбат бо соҳибзабонон ва хондани китобҳои бадеӣ бо забонҳои хориҷӣ ба забономӯзии шумо кӯмак хоҳад расонд. Ҷаноби Абана аз кишвари Африқо дар ин марказ барои забономӯзон дарси клуб мегузарад. Раванди ин дарс аз хонандагон чолокиву ҳозирҷавобиро талаб менамояд, зеро саволҳои додашуда хеле осонанд. Танҳо бо истифода аз хотираи қавии зеҳнӣ хонанда дар ин дарс малакаи худро сайқал дода метавонад. Are you guys ready? Yes. Huh? Yeah, it's a very easy question, I understand. For example, huh? Stand up. Yes, what do you like? I like For example, fruit, yes? What fruit do you like? I like fruit apple. Why? Why do you like apple? Because it is delicious fruit. Okay, what fruit do you don't like? I don't like banana because it is very expensive. Because it is very expensive or because you don't have money? Eh? You don't have money? Okay, can I give to you money? Eh? Okay, if I give to you money, you take? Eh? You take? How much? How much do you need? Say to me, how much you need? 50 somoni. Hey, 50 somoni. Hey, you want to buy one packet of banana? Eh? Ah, this boy, you like to eat food, huh? See that, see that. Please clap for him. Clap for him. Yes, very good. Доир ба асрори забономӯзӣ ва методи таълимии ин омӯзгори соҳибзабон дар ин самт суҳбате доштем, ки фишурдаи онро ин лаҳза манзуратон мегардонем. My name is Mr. Obana. I am a foreign person. I've been living in Tajikistan. Номи ман Абана, шаҳрванди хориҷӣ ҳастам. 3 сол пеш ба Тоҷикистон омадам ва дар ин марказ ба забономӯзӣ машғул ҳастам. Тоҷикистон хеле кишвари зебост. Ман дар маркази забономӯзии Чашмаи илм ба хонандагон забон меомӯзам. Ин ҷо шароит барои омӯзиши забонҳо хуб аст, албатта, агар худи шахс забон омӯхтан хоҳад. Ин дарсҳо шуморо барои донишҷӯи хуб шудан омода мекунанд. Даъват мекунам, омада дар чунин марказҳо забон омӯзед. Ба андешаи ман, агар шахс диққати худро пурра ба гӯш додани дарсҳо диҳад, ҳатман ба зудӣ ин забонро меомӯзад. Таваҷҷӯҳ ба омӯзгор яке аз роҳҳои хуби омӯзиш аст. Талоши хонандагон хуб ба назар мерасад. Хуб мекунам, дар оянда ҳамааш тар мешавад. Teacher is teaching, they must listen to the teacher, and I think they will be better in the future. Дар дигар синфхона гурӯҳи хонандагон ба омӯзиши фанни забони русӣ машғул буданд. Раванди ин дарс пурра бо забони русӣ ба роҳ монда шудааст. Хонандагоне, ки ба ин гурӯҳ шомил мешаванд, бояд зина ба зина забондонии худро дар ин марказ мукаммал созанд. Что такое глагол? Глагол – это самостоятельная часть речи, которая обозначает действие предмета и отвечает на вопросы, что делать, что сделать. Например? Играть, бегать. Скажи мне, пожалуйста, у глагола сколько времени? Три времени. Какие-какие? Время Прошедшее глагола? Время глагола, настоящее время глагола, будущее время. Например? Например, я играла в футбол. Что такое числительное? Числительное – это самостоятельная часть речи, которая обозначает количество предмета и отвечает на вопросы «сколько», которая... Например? Десятая книга, которая книга, десятая книга. Молодец. Маркази забономӯзии Чашмаи илм тӯли 3 сол мешавад, ки бо забономӯзӣ аз рӯи фанҳои гуманитарӣ кор ва фаъолият карда истодааст. Инчунин курсҳои компютерӣ, курсҳои бухгалтерӣ ва тайёрӣ ба мактаб машғул аст. Дар маркази мо садҳо шогирдон забонҳоро меомӯзанд. Бисёре аз онҳо ба сафарҳои хориҷа барои дохил шудан сафар кардаанд. Маркази забономӯзии Чашмаи илм шароити мусоидро барои шомил шудан ба мактабҳои олии кишвар ва хориҷи он, бахусус Русия, Осиёи Марказӣ ва кишварҳои Аврупо фароҳам меорад. Тибқи супориши Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, барои ҳар як хизматчии давлатӣ донистани забони хориҷӣ шарт ва зарур аст. Дар маркази забономӯзии Чашмаи илм истифодаи китобҳои дарсии омӯзишӣ барои хонандагон ройгон аст. Танҳо хонандаи закӣ бояд вақти қимати хешро дар ҷодаи донишомӯзӣ оқилона масраф намояд. Синфхонаҳо низ бо аёниятҳои ҷолиб оро дода шудаанд ва омӯзгорон бо шавқ дарси муосири забономӯзиро дар ин махзани илм мегузаранд. Имрӯзҳо иттилоот дар саросари кишварҳои олам ҳамчун ниқоби беранг бар зидди ҳама нобасомониҳо муборизаи шадид дорад ва дар ин замина мову шуморо низ бедории сиёсӣ мебояд. Агар ҳар як шахс забондон бошад, ӯ ҳамқадами замони хеш аст ва аз тамоми иттилооти ҷаҳони муосир пайваста бархурдор аст. Аз мушоҳидаҳо бармеояд, ки наврасон ба мутолиаи китобҳои бадеӣ кам машғул мешаванд ва ҳангоми ибрози андешаи хеш бо забони тоҷикӣ ҳатто ба мушкилиҳо рӯбарӯ мегарданд. Забондонии шахс бошад, нахуст аз захираи бои луғавӣ ва қобилияти қавии зеҳнии ӯ вобастагии амиқ дорад. Чунин лаҳзаҳо имкон доред аз шароити фароҳам самаранок истифода намуда, донишҳои замони хешро омӯзед, то дар пайроҳаи шебу фарози рӯзгор ҳамеша саодатманду муваффақ бошед. Ҳар кас ба забони худ сухандон гардад, донистани сад забон осон гардад. Инак барномаи Ворисони илмро аз маркази забономӯзии Чашмаи илм рӯи навор овардем. Умедворем, ки дар дигар марказҳои забономӯзӣ низ имрӯз дар айёми таътили тобистона дарсҳо бо шавқ идома доранд ва насли имрӯз талош мекунад, то баҳри дурахшонӣ ва баҳри донишафзоии хеш вақти беҳудаи худро масрафи корҳои муфид гардонад. Бо барномаҳои телевизиони Илм ва табиат ҳамеша бимонед.